меҳринигори рустам чаро дар саҳна афтид? чанд рӯз қабл дар як навори кӯтоҳ бар алло дида мешуд овозаҳо гирди номаш зиёд буданд. яке мегуфт ки ба меҳринигор мошини $500,000 тӯҳфа карданду ошиқонаш аз мӯи сар зиёд бошанд ҳам, вале меҳринигор иқдоми нав кадом шахсе барои гузаштани хати сарҳад ба компанияи баха муроҷиат мекунад, аз номи канали мо гап занад, 500 рубл скидка. ҳар рӯз сафар дорад, метавонед кадом рӯзе ба шумо қулай аст занг занед ба ин рақамҳо, бе ягон камбудӣ рафта ҳуҷҷатҳоятонро тайёр мекунед. то имрӯз аз ин ширкат ягон шикоят шудагӣ нест. компанияи баха сафари бехатар барои шумо бародарон. ҳозир занг бизанед, ҷои холӣ ҳаст, ҳар рӯз аз сафар. Участники, общаются на английском. Мы хотим еще раз поздравить. Вот они, эмоции счастья. Окей, пожалуйста, все хатарнокай. Шишкун кадын. Thank you so much, мумара сейф кадын. Я хасак барои кайорзу. Қаҳрамон. Ба фикрам ин бозӣ буд. меҳринигори рустам чаро дар саҳна афтид? чанд рӯз қабл дар як навори кӯтоҳ бар алло дида мешуд ки сарояндаи хушовози тоҷик дар кадом як консерти ҷоизасупорӣ ба саҳна баромада дар пеши чашмони ду ровии консерт меафтид. ин навор дар интернет сару садоҳои зиёдро ба миён овард. яке мегуфт ки каблукаш шикасту, дигаре мегуфт ки куртаи дар танаш бударо ба нохо зир карду афтид. аҷибаш он ки агар Орзу Исоев аз дасташ намедошт, ӯ ба тахтаи пушт рӯи саҳна меафтод. вале бо маҳингуфторӣ меҳринигор мегуфт: очин хатарнок аст, чашмон кардед. шумо қаҳрамон, гӯён ба Орзу ташаккурӣ мекард. ғайр аз ин, меҳринигор ҳамасола дар маросимҳои тантанавӣ ширкат карда, барои садои нотакрор доштану шӯҳрати беандозару доро буданаш соҳиби ҷоизаву дипломҳо мегардад. ӯро дар кишвари мо аз хурд то калон дӯст медоранд, зеро аз замони наврасиаш ӯ рӯи саҳна падид омада чилчароғи дилҳои мухлисонашро бо таронаҳои зебо фурӯзон намуда буд. сурудҳояш гӯшнавозу оҳангҳояш дилнишинанд. салом алейкум банувани азиз, ман старши директори компанияи Феберик ҳастам. имрӯз мехоҳам зарплати 3 ҳафтаи худамро бигирам. ина банувани азиз, зарплати 3 ҳафтаи ман бо методи кориям дар муддати 5 каталог соҳиби званияи директор шудам. банувани бисёр зиёди бо ман ҳамкорӣ мекунанд ки онҳо ҳам соҳиби званияи бисёр хуб шуданд. агар шумо мехоҳед дар зиндагии худ тағйир эҷод кунед, метавонед бо ман ҳамкорӣ кунед. ман старши директор метавонам ки ба шумо ҳамаашро биомӯзонам. кор бепул, танҳо бо телефон, регистрация, обучение, тӯҳфаҳо ҳамаш аз тарафи ман. барои маълумоти бисёртар метавонед бо номерҳое ки бар рӯи экран ҳастанд тамос бигиред. ҳамашро барои шумо меомӯзонам. муваффақият ҳаққи шумост. маҳз истеъдоди нотакрор доштанаш ӯро боз ҳам азизу дилу дидаҳо гардонидааст. ҳар куҷои исми меҳринигорро ба забон оред, аз хурд то бузург мешиносанд, чунки маҳорат ва истеъдод аст ки ӯ миёни ҷомеа бо номи меҳринигор машҳуру маҳбуб аст. овозаҳо гирди номаш зиёд буданд. яке мегуфт ки ба меҳринигор мошини $500,000 тӯҳфа карданду, дигаре мегуфт ки дар амрико хона мехараду ба тамом тарки ватан мекунад. савумин бошад, бо андешаи он ки меҳринигор тои арӯсӣ дораду чаҳорумин ошиқи зори меҳринигор буданашро ҳадс мезаду хулоса мебаровард. барои муваффақияти калонро соҳиб гаштан ба сароянда осон нест ки ин қадар овозаву ҳангомаҳоро чун бори вазнин бар дӯш бибардорад. аз ҳамин лиҳоз бояд қайд кард ки баъди ҷустуҷӯиҳои зиёд дарёфтем ки меҳринигор бо касе фотиҳа нашудааст ва тасмими оиладор шуданро нагирифтааст. ӯ хислати эркагӣ ва кӯдакона дорад, чунки гоҳе қаҳр мекунаду гоҳи дигар бо шӯхиҳои намакинаш одамонро механдонад. ба ӯ мошини қиматбаҳо тӯҳфа карданро дар ҷой қайд накардааст. дар амрико хона хариданаш асосе надошта, балки бо грин-корт 3 сол қабл аз имтиҳон гузашта ба амрико роҳхат гирифта буд. ӯ зуд рафта меояд, вале ба маънои пурра тарки тоҷикистон карданашро низ надорад. ошиқонаш аз мӯи сар зиёд бошанд ҳам, вале меҳринигор вафодору арзандаеро барои худ наёфтааст. шояд ёфта бошад, вале барои ҳаводоронаш то ба ҳол ин интихоб ошкор нест.
меҳринигор зодаи душанбешаҳр буда дар оилаи санъаткор баҳром қодиров ба дунё омадааст. Падараш солиёни зиёд ба ҳайси дуторнавоз рӯи саҳна фаъолият мекунаду модараш бошад Адибаи Рустам баъди ҷудоӣ аз шавҳараш ду фарзандашро зери қаноти хеш тарбият бахшида, онҳоро дар ҷомеа ному нуфуз бахшидааст. ӯ бо бародараш Сафар Муҳаммад ҳамеша дар саҳнаҳои калон фаъол буда, сурудҳои ҷонбахшу оҳангҳои марғубро ба мардум ҳадия месозанд. Дар соли нав шояд меҳринигор либоси арӯсиро ба бар намуда, ҳамаи мухлисонашро бо сурпрайз шод созад. ин ба ҷуз вақт ва худи меҳринигор каси дигар пешгӯӣ карда наметавонад. мо ҳар навгуне ки аз ҳаёти эҷоди ин бонуи ҳунар дарёфтем, зуд ба шумо хабар медиҳем. салом дӯстони азиз, салом бародарои азиз. дар канали Ҳаким ТВ бисёр видеоҳои аҷоибу ғароиб рафта истодааст. ин бародари мо дар шаҳри Фаронса. агар шумо мехоҳед ки аз ҳамаи видеоҳои ӯ бохабар бошед, пас ба инҷо ҳатман назар карда аз номи ман салом навиштану подписата кардан ва лайк гузоштанро ҳеҷ гоҳ фаромӯш насозед.